ҳамасола дар доираи нақша чорабиниҳои вазорати маориф ва илми кишвар ва раёсату шӯъбаҳои маориф озмуни омӯзгори сол гузаронида мешавад, ки даври аввали ин озмун дар сатҳи шаҳру ноҳияҳо доир гашта беҳтаринҳо ба даврҳои баъдӣ роҳ меёбанд. даври шаҳрии озмуни муаллими сол 2025, ки бо мақсади дарёфти беҳтарин омӯзгор ба роҳ монда мешавад, дар шаҳри Бохтар дар муассисаи таълимии рақами 7 шаҳр бо ширкати фаъолонаи 18 омӯзгори соҳиб истеъдоду бо таҷрибаи муассисаҳои таълимии шаҳр гузаронида шуд. гуфта шуд, ки ба хотири ҷалби омӯзгорони ҷавон соҳиб истеъдод ҳамасола ин озмун гузаронида мешавад ва ин иқдом барои дарёфти омӯзгорони лаёқатманд мусоидат мекунад. ҳамзамон зикр рафт роҳбарияти сатҳи олии мамлакат ба рушди соҳаи маориф ҳамчун соҳаи калидӣ ва пешбарандаи ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир месозад ва пайваста аз омӯзгорону мактабу маориф дастгирӣ менамояд. ҷавобан ба ин дастгириҳо муаллим низ рисолати асосӣ дар баробари омӯзонидани илму дониш, инчунин омӯзонидани адаб, омодасозии хонандагон ба озмуну олимпиадаҳои сатҳи вилояту ҷумҳуриявӣ ва ҳидояту роҳнамоии шогирдон ба роҳи рост мебошад. чуноне гуфта шуд, ин амр бояд ба меъёри ахлоқии фаъолияти муаллим табдил ёбад, зеро дар тарбияи насли худогоҳу худшинос мактабу муаллим нақши муҳим дорад ва онҳо воқеан ганҷинаи маънавии халқамон ба ҳисоб мераванд. мақсади баргузории озмун аз он иборат аст, ки мо бояд омӯзгорони навовар, эҷодкоро ба даври вилоятӣ, ба даври ҷумҳуриявӣ сафарбар намоем. сипас ҳайати ҳакамон аз дастовардҳои аҳли омӯзгорон ва иштирокчиёни озмун боздид намуданд. бояд гуфт, ки имрӯзҳо дар соҳаи маорифи шаҳри Бохтар сафи омӯзгорони ботаҷриба ва лаёқатманд афзудааст ва дар баробари таъмини иштироки фаъолонаи хонандагон дар озмуну олимпиадаҳо худи омӯзгорон низ дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона меварзанд. имрӯз дар озмуни омӯзгори соли Тоҷикистон дар даври шаҳрияш иштирок кардам. мақсади иштироки ман гаштани сазовори ҷои аввал мебошад. мо ҳамагон медонем, ки иштирок дар озмун ба омӯзгорон барои сайқал додани дониши худ ва гаштани соҳиби таҷрибаҳои бештар кӯшиш мекунам ва боварӣ дорам, ки то даври ҷумҳуриявӣ рохат гирам ва дар ҷумҳурӣ низ ғолиб бароям. даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии омӯзгори сол 2025 тибқи талаботи низомномаи тасдиқ гардида аз рӯи 7 номинатсия гузаронида шуд ва ҳар як иштирокчӣ аз рӯи ин фанҳои муайян гардида довталабона ширкат гирифта мавқеи худро барои иштирок дар даврҳои баъдӣ муайян намуданд. гуфта шуд, ки пас аз натиҷагирӣ беҳтарин омӯзгор ба даври вилоятии озмун роҳ меёбад.